Салом алейкум бародар, чӣ хелен? Созен ҳама касотинҷин. Ана имрӯз навори навбатиму бахшида мешавад ба Ниҳолои Павлония. Мақсад касе ки дар Ниҳолои Павлония дар корай ба мо метонем муроҷиат намоем. Мақсад ҳоли вақт ҳастай. Ҳоли қариб тайёр шудестан. Анами Ниҳолое ки шумо дидестан қариб тайёр мешавам. Насиб куна ба наздикӣ уже ба фурӯш мебурад. Мобайни 10 рӯз 15 рӯза уже ба фурӯш мебурад. Беғайр аз ин ба қаламчо бо заказ қабул кардестем. Мақсад чанд онае ки бошад қаламчои М1 FT роито мекунем, плюс қаламчои нешзадагӣ ҳастай. Мақсад уже нешзадагӣ ӯро метонем прямои стаканчик бишнонем ё ки метонем прямои замин бишнонем. Мақсад метонем мо да муроҷиат намоем, чанд онае ки дар кор бошад қаламчоотон роӣ мекунем, ниҳолотон заказ қабул мекунем. Бо кӯчатои 2 метра 3 метра бо заказ қабул мекунем, куҷое ки бошад роито мекунем. Масъалаи Павлонияда биёем. Бо мақсад ҳози асосан дар Централни Азия, яъне ки дар мамлакатҳои Осиё бисёртар шинондестанд. Мақсад моям гузаштем Тоҷикистондаам насиб куна ҳама каса шинондестем. Мақсад то ахири апрел, мақсад саршаби мая успед кунен, Павлониёро бишнонен, чтобы дар қафо намонен. Успед кунен ки ҳамин сол касе ки ният карда ҳамин сол бишнона, чтобы соли дига да ба хайр насиб куна, насиби ки бошад ҳамин сол мешинонад. Бо хе касе ки ният дора, мақсад ҳамин сол успед кунан ки уже Павлония тренда, мақсад уже бизнеси соз шудагӣ, фоидааш бисёра. Барои ҳамин ба мо алоқа бурем. WhatsApp номеро мо ҳастай. Касе ки бо меҳмонай обязательно подписаться кунен, я лайка бижиқен, поддержка кунен. Бо плюс дар ахир гуфтанем ки бо қаламчо ҳастай. Қаламчоҳо кӯчатои 2 метра бо қаламчои нешзадагӣ ҳастай. 100% любой точкаи Тоҷикистон роито мекунем. Дар хотиротон набурояд ки асосан М1 FT дорем. Саломат бошен, сарбаланд бошен.